Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчик о, ҳама каза созен, хубен? Ирӯз 13 сентябри соли 2023, рубл камтар фуромад, бачаҳо азиз. Далер ҳастем, ин вақта дар хизмати шумо. Якчанд мошинои беҳтарина баҳри шумо навор кардем, тамошо кунен, агар маъқул шава, ҳамон мошиное ки хости лихтонай, дар ҳамун соҳибош занг зада рафта харидор кунед, бародари азиз. Рӯи хотири меҳнатҳои мо лайкотона монен, дастгирӣ беҳа сиз шидасе, бародари азиз. Чанд қари метавонед комментарии хуб хуб нависед, агар ки меҳнатҳои моро қадр кунед. Ба канал подписаться кунед, подписаться. Вақте ки мо навори нав кардем, хабардор мешавед, бародари азиз. Хона ва замини, квартира, техника, аппарату мошино агар дошта бошед, барои фурӯшу реклама дар ин WhatsApp мо равонаш кунед, иншоалло рекламаш мекунем, дар сайтамон фурӯхта метавонем шумода. Дорем TikTok, Instagram дорем, якчанд канали ютубӣ дорем. Ҳаракат мекунем кори шуморо осон кунем, бародари азиз. Дар ҳамон комментарио нависед, ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозим, ҳамдора дар видеои баъдина навор мекунем барои шумо. Тамошо кунед, навора нагзаронед, то охир тамошо кунед, эълон сар мекунем ба ҳамаи шумо тамошои фуроғат бошад, азиз. Мегзарем ба якум эълони ирӯза. Opel Astra F қабул кардем, солаш 1993. Мошин дар дохилаш телевизор дора, хитон дидестен. Сиденье ш пачкаи хушрӯ. Ҳамин хел краска, баллонош 70-80 фоиза. Фурӯхта мешавад бо нархи 29 ҳазор сомонӣ, сӯзишвориш бензин газай. Кузоваш хэтчбек. Мокрый асфальт, краскаш. Мотораш 1,6 литр, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин, хеле хуб қарор дорад. Мотор 100%, техосмотраш ҳастай, баллонош 70-80 фоиза. Хулоса, мошина чанд қа таъриф кунӣ, мисол меарза, ҳаматарафа мо ҷавоб метавонем гуфтан, мотораш 1,6 литр простой. Мошин хулоса капитальный ремонт шудагиай, касе мехарад, дар рақамош 927 42 11 08 занг зада рафта харидорӣ кунад, азиз. Дӯстони азиз, мехоҳед ки хона бен аз шаҳри Москва ё ки мехоҳед ки аз Тоҷикистон ба шаҳри Москва ё ки дигар давлатҳо раҳ ки ҳастен, аммо намедонед ки ба кӣ муроҷиат кунед, мо ба шумо авиакассаи хидмона пешниҳод мегардем, ки бо нархҳои дастрас аз дигар авиакассаҳо. Ба боварӣ занг бизанед, ки ҷое ки рафтанӣ ҳастен, маълумоти бештар дар ватсапмон, фақат занг заден, дар ватсап бинависен ки ҷо мерен, мо ҳамаша мефаҳмонем. Ба боварӣ занг бизанед, бародаро. Мегзарем ба дуюм эълони ирӯза, дӯстони азиз. Opel Vectra B қабул кардем, солаш 1996, дар Ваҳдат қарор дорад, бо нархи 29 ҳазор сомонӣ, 29 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотораш 1,6 литр, коробка механика, пробегаш 2211 километр мода қайд кардам, азиз. Состояние мошина дестен чӣ хелай, фасони хушрӯай ҳама тарафа. Коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Задагӣ пусидагӣ нестай, кузов тоза, мотор вагон. Ҳуҷҷат яксола, электропакет, центр замок, срочно фурӯхта мешавад. Худотон хоб масъалаи сиденье ша дидестен, ҳолати мошина ами дуриам мондагием, бачаҳо, нигоҳ кунед чӣ хел состояние. Хай, кадомида маъқул шава, бачаҳо, агар маъқул шид, занг зада рафта харидорӣ кунед, азиз. Мошини фурӯшии сеюм, дӯстони азиз, Daewoo Nexia солаш 1995, дар Душанбе бо нархи 11 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, мотор 1,6 литр. Коробка передачи бошад механикай. Мошин дар ҳолати хубай. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотораш созай, коробкаш созай, чор баллонаш навай. Гуфтам мо дар қайд кардан. Инами хел мисол состояние моторша, бародар азиз, аккумуляторам дора. Хоб, сиденье ш ҳамин хел ҳолатай. Хоб, касе ки мехарен, занг занен, бародарое ки интересовать мекунен, мисол просто занг зада оиди мошин маълумот гирифта хеле накунанд гуфтанд. Касе ки мехара, 11 500 сомонӣ мефурӯшем, дар Душанбе. Хулоса, бародари азиз, лайкотона монед, ба канал подписаться кунед, касоне ки меҳмон ҳастен. Моро дастгирӣ кунед, бародари азиз. Чанд қариб метавонед лайкотона монед, бародари азиз. Мегзарем ба мошини фурӯшии чорум, дӯстони азиз. Daewoo Leganza қабул кардем, солаш 1999. Ҳамин состояние дар Бохтар, Қурғонтепа қарор дорад. 22 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Мошина Ҳамин хеле состояние қади гуфтан мефурӯшемеш. Сӯзишвориш бензин газай, кузов седан, мотор 1.6, пробегаш 2000 километр қайд кардан, сиденьяш нави хушрӯ. Даруни мошин кушодай, мотор 1.6, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дорои яксола документ, краскаи хуб, хирошидагӣ, мисол ягон ҷои трещина надорад, бародари азиз. Касе ки мехара, харидори аниқ занг зада мега, мисол ҳамо касоне ки харидори қизиқ ҳастен, занг занен, биен, бо ягон сум иншоалло муомилаш мекунем, мошина фурӯхта метиҳемтон. Аз мо реклама баҳри шумо бачаҳо буд, мондем ина барои шумо. Даибул эганзе. Мошини фурӯшии панҷум, дӯстони азиз, Mercedes Benz C-класс қабул кардем. Ҳамин состояние солаш 98 сол. Мошин айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. Бо нархи 77 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензин газ. Кузов седан, мотораш 2.4 литр, коробка автоматика. Барои харидорои қизиқ 77 000 сомонӣ, коробка автомат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, задагӣ, пусидагӣ надорад. Мотораш коркуниш зури бадан мега, масла намехӯрад. Мошин дар Душанбе гаштагиай. Хулоса ки, бародари азиз, рақамош падарка касе мехарад. Mercedes Benz C-класс солҳои 98. Ҳамон нафарое ки хостем ки Мерседесро бисёртар ба навор гирем, вақте ки мо дар равон кардам, бародари азиз, ҳамон ёфтем, баҳри шумо пешниҳод мекунем. Комментарро мехонем, аз рӯи комментария зиёдтар мо навор мекунем, бародари азиз. Мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ. ВАЗ Приора, талаботаш беҳад бисёрай, ҳар наворда мемонем барои шумо. Дар Душанбе бо нархи 27 000 сомонӣ, солаш 2010 сол. Рақамҳо барои тамос 985 74 47. Рақамҳо транзит, даруни мошин тоза хушрӯ, кузов седан, сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.7 литр, коробка механика. Дигар читон мефурад, бачаи азиз? Занг зада худтон бо оиди мошин маълумотҳои муфассала бигирен. Аз мо реклама баҳри шумо мондем ина, бародари азиз. Коробка механика, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кондитсионераш кор мекунад. 4 баллони 80 фоиза, мотораш дар ҳолати кориай, даруни мошин тозаи хушрӯай. Хулоса дардаш пока нестаям бигем мешавад. Як нафар боша, мошина бигира, ҳай карда бигарда. Наворои мо шумо дар писанд боша, бачаҳои азиз, дар ҳамон комментар нависем беҳтарин навор. Мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ. Аммо акое ки мехоҳем ки ВАЗ 2115 ба навор гирем, инамира ёфтем баҳри шумо, дӯстони азиз. Солаш 2004 сол, дар Душанбе ҳамин состояние фурӯхта мешавад бо нархи 11 500 сомонӣ. Сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробка механика. Ҳолати мошин хубай. Мошин хулоса полоборот заводить мешавад. Камтарак мошин кор дорад, гуфтам мо дар қайд кардан, чор баллони нав, аккумулятор нав, савдо дар пеши мошинай. Нафарое ки харидор ҳастен, занг зада дар ҳамон рақамҳои 103 93 14 14 занг занен. Аз номи канали мо Далер Офисиал, Савдо ТВ, Авто ТВ, Тиктоки, Инстаграмои мо Далер Офисиал муроҷиат кунед, иншоалло скидкатон мекунам. Хоб, мошини фурӯшии навбатӣ, бачаҳои азиз, Volkswagen Passat қабул кардем, солаш 97. Ҳамин состояние, рақаму 904 46 46 46. Мақсад 904 346. Дар Душанбе бо нархи 34 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, хоб, мотор 1.6, коробка механика, дар ҳолати хуби техникӣ мошин қарор дорад. Масъалаи хондани мусиқишам бад нестай. Volkswagen Passat солҳои 97. Дӯстони азиз, рӯи хотири меҳнатҳо, касоне ки лайкҳоро намонда бошен, ҳозир лайкотонро монен, моро дастгирӣ кунен. Бовар кунен, ҳамин навори мо 4000, 5000 просмотр мегирад, ҳамварде ки моро тамошо кардастен, не ки 200 дона лайка. Бачаҳои азиз, мисол, меҳнатҳои моро қадр кунед. Акое ки моро тамошо кардастен, просто тамошо карда баромада нарем. Мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra J, солаш 2002 сол, дар Панҷакент қарор дорад. Состояние капоти мошин бад нестай. Мақсад дили ҷигараш беҳад созай гуфтан, 61 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хэтчбек, мотор 1.6, коробка передачи механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор инжектор, ягон ҷош задагӣ нестай, варид кардагӣ нестай, хароштагиам надорад. Одамоне ки харидори қизиқ ҳастен, занг занен, боз ягон сум иншоалло муомила мекунем барои шумо гуфтам. 61 ҳазорро мегирӣ, мерай, болои капота мепартой. Хоб, мисол, чахчақ мекунен оиди мошин, забонҳо туғрӣ гирифт, ягон сум арзонтон кард, мошина мегирен, хонатон мебараш, азиз. Сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.6, коробка механика. Худатон занг зада, оиди мошин бо маълумоти муфассала бигирен. Мошини фурӯшии навбатӣ, бачаи азиз, Мазда 6 қабул кардем, солаш 2004 сол, дар Душанбе бо нархи 53 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хэтчбек, мокрый асфальт цвет аш, объём аш 1.6 литр, 250 ҳазор километр пробег, передачи ш коробка передачи механика. Мошин ягон айб надорад, таъҷилӣ фурӯхта мешавад. Ҳама ҷош кор мекунад, кондитсионери ях, балону нав, 85-90 фоизай, масла намехӯра. Хоб, ҳуҷҷатҳо то 20.08.2024 ҳастай. Маълумоти иловагӣ тариқи телефон мешавад ё ки WhatsApp. Ҳамин рақамҳои 905 50 46 05 WhatsApp дорад. Боқӣ дар амони Худо бошен, наворои моро тамошо кунен, лайкотона монен, то наворои баъдина моро фаромӯш.